ва масъалаи дигар ки ҳамун компания ё ки ҳамун хадамоте ки ин кора манъ кард аслан ягон рабте надошт дар масъалаи интернет, дар масъалаи амнияти кишвар. я бурдан Раҳмонов як риск карда инҷа воқеан манъ кардани интернет бисёр як ҳолати ногувор мемонанд ки ин корро мекунанд ё ки гарон мекунанд. Раҳмонов воқеан риск кард, аммо бо дасти дигар нафар. тасаввур кунед пас фардо мардум дар кӯчаҳо баланд шуд рехт, ё чӣ кор мекунанд? Раҳмонов оҷил як конференсия ташкил мекунад ё ки як ҷаласа, як нишаст ташкил мекунад, даъват мекунад роҳбарии ҳамун ниҳода, суди олира, прокуратураи генералира, дастгоҳи иҷроия, депутатҳои муҳтарамшона чӣ мегӯянд? аз куҷо омаден пагонотон лаппа задагӣ бе иҷозати мо ин тасмима гирифтен? Шумо кӣ буден? Як бор аксотонро нигоҳ кунед. дар ҳоле ки тасмим аз ҷониби худаш буд, вале гунаҳгор он нафара мекунад. чӣ тавре ки раиси ширкати Тоҷикайра бурдану имрӯз пага зиндонаш мекунанд, ин ҳамира мебаранд баъд аз агар ки мардум мабодо дар хиёбонҳо бирезаву норозигӣ бикунад. агар ки мардум ҳозирам шанс дорад, яъне ки ин қонуни қабул кардашудашон ягон ояи Қуръон ё ки ҳадис нест ки бояд ки инкор карда нашавад. ё метонанд гуноҳро дар сари ӯ бизананд, бараванд чӣ кор кунанд? ӯро зиндон кунанд, тамом шуда рафт. бо Раҳмонов поку покиза бо пайдо мешаванд нафарое ки мегӯянд мошоалло ҷаноби олӣ ту беҳтарин будӣ, ана дидӣ ту намефаҳмидӣ. агар ки мефаҳмидӣ ин корро намекардӣ. дар ҳоле ки тасмим аз ҷониби ин ё буд.